рӯзи 5 март дар деҳаи варашиловободи ноҳияи ҷалолиддини балхӣ маросими дафни нависанда Равшани Ёрмуҳаммад баргузор шуд. Падари ҳуқуқшиноси зиндонӣ Бузургмер Ёров дар синни 76 даргузашт. Хосият Ёров ва хоҳари Бузургмер Ёров дар суҳбат бо Радиозодӣ гуфт, падараш рӯзи 4 март дар хонаашон аммо дур аз фарзандон ҷон додааст. Хосият Ёров афзуд, ҷасади падарашро барои дафн аз душанбе ба ноҳияи ҷалолиддини балхӣ, ҷое ки дар он ҷо бузург шудааст, интиқол доданд. Бузургмер Ёров писари бузурги хонаводаи Равшани Ёрмуҳаммад аз соли 2015 боз дар ҳабс аст. Ҷамшед Ёров ва хоҳараш Хосият Ёрова низ ба далели таъқиб ва фишор тақрибан 2 соли пеш кишварро тарк карда дар хориҷа қарор доранд. Хосият Ёрова гуфт, ки падараш аз ҳеҷ беморӣ ранҷ намебурд, аммо солҳои охир қазияи Бузургмер ва ба дунбол ҷудоӣ аз фарзандони дигар ӯро аз пой афтонд. худи Равшани Ёрмуҳаммад моҳи декабри соли 2016 дар суҳбат бо Радиозодӣ гуфта буд, ки аз замони боздошти писараш Бузургмер Ёров дар хонае ба танҳоӣ зиндагӣ дорад ва саҳифаҳои охирини рамани Маҳмуди Ғазнавиро менависад. ӯ гуфта буд, дар тасвираш Шоҳ Маҳмуд як ҷӯҳталабу хунхор аст, аммо нагуфт ба чӣ сабаб ба ин мавзӯъ овард. Бузургмер Ёров дар пайи ду ҳукми додгоҳ дар моҳи октябри соли 2016 ва моҳи марти соли 2017 дар маҷмӯъ ба 28 соли зиндон маҳкум шудааст. Вакили дифои парвандаҳои пурсару садои сиёсӣ, ки баъди эълони омодагии ҳимоят аз ҳуқуқи аъзои боздоштшудаи ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон дар соли 2015 боздошт шуд, бо вуҷуди даъватҳои ба такрори ҷомеаи байналмилалӣ ва созмонҳои бонуфузи ҳуқуқи башар ҳанӯз дар зиндон аст. Равшани Ёрмуҳаммад, нависандаи тоҷик, моҳи январи соли 1942 дар ноҳияи Нуробод таваллуд шуда, баъдан хонаводааш ба ноҳияи Ҷалолиддини балхӣ кӯчидааст. ӯ соли 1991 сардабири маҷаллаи Тоҷикистон буд. аз соли 1998 то соли 2003 ба ҳайси муовини раиси Иттиҳоди адибони Тоҷикистон кор кардааст. як муддат мушовири бахши робитаҳои байналмилалии ҳамин созмон буд.